ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи кӯдак, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ, истифодаи сарфакоронаи қувваи барқ ва пардохти саривақтии маблағи қувваи барқи истифодашуда ва дигар масъалаҳои мубрами рӯз дар мулоқоти судяҳои суди вилояти Суғд бо сокинони маҳаллаи Хуҷанди шаҳри Хуҷанд матрах гардид. Фирдавс Ҳусейнзода, судяи суди вилояти Суғд, доир ба тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ворид шуда, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои мамнӯъ, шароитҳои фароҳам овардаи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисмҳои низомӣ, ҷалби ҷавонон ба касбу ҳунаромӯзӣ ва хизмати мо дар ватан, стратегияи миллии муқовимат бо коррупсия, терроризму, экстремизм, истифодаи сарфакоронаи қувваи барқ ва пардохти саривақтӣ ҳаққи қувваи барқи истифодашуда ба сокинони маҳаллаи мазкур маълумот дод. Набизода Наргиз, судяи суди вилояти Суғд, дар баромади худ бо мақсади баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии сокинон доир ба нақши Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳаёти шаҳрвандон, ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои шаҳрвандон, қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзиму анъана ва ҷашну маросимҳо, ӯҳдадориҳои волидайн ҳангоми пошхӯрии оила, ҳамкории волидайн бо муассисаҳои таҳсилоти миёна, баланд бардоштани сиёсати ҳуқуқии сокинон, истифодаи сиёсати ҷавонпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, қабул ва тақсими мерос дар доираи ҳуқуқҳои конститутсионӣ ва эълон гардидани ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун амтарин кишвари ҷаҳон баромад намуд. Илова гардид, ки имрӯзҳо аз ҷониби давлату ҳукумат барои сокинон дар кишвар ҳама шароитҳо фароҳам оварда шудааст ва ҳар сокин дар баробари зиндагии хубу осоишта доштан ҳамчунин бояд ба рушди соҳаҳои хоҷагии халқ саҳм гузорад. Дар идомаи мулоқот сокинони маҳаллаи шаҳри Хуҷанди Хуҷанд ба намояндагони ҳифзи ҳуқуқ саволҳо дода ҷавобҳои мушаххас гирифтанд. Қудратло Раҳматлоев, Фарҳод Абдуллоев, Ахбор.